дигар дар Русия бо фаъолияти меҳнатӣ ҳар яки мо бояд дар фикри ҳифз ва ҳимояи ватан бошем. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён Тиҷей. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк монен, бо диққат то охирша тамошо кунед. Нафарҳое ки пул кор кардан бихоҳед, номерои WhatsApp-и канали мо мебурояд, дар ҳамуҷа бинависонед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: муҳоҷирон аз моҳи феврал беҳуҷҷат дар Русия кор карда наметавонанд. муҳоҷирон аз моҳи феврал беҳуҷҷат дар Федератсияи Русия кору фаъолият карданшона манъ мекунанд. шурӯъ аз 5 феврали соли 2025 дар Русия реестри электронӣ шаҳрвандони хориҷие ки дар қаламрави Федератсияи Русия кору зиндагӣ мекунанд фаъол мегардад. дар ин қонуни будан ё набудани зисти зиндагии ҳар як шаҳрванди хориҷӣ қайд шудааст. мо чанд қапеш видео карда будем ва гуфтем ки ҳамаи чизош бо тариқи ID корд ва электронӣ мешавад. дар дохили ана ҳамон ID ҳар як шаҳрванди хориҷӣ тамоми даниёш сабт карда мешавад. аз ҷумла беҳуҷҷат будан ё ки ҳуҷҷат дошта бошед, дар уҷа сабт мешавад ки шумо ҳуҷҷат доред ва дар ҳолати надоштани ҳуҷҷат шуморо дигар иҷозат наметиҳанд ки кору фаъолият бикунед. шахсоне ки номашон ҳамчун муҳоҷири ғайриқонунӣ ба рӯйхати сиёҳ афтудааст, баъди 5 феврал дигар дар Русия бо фаъолияти меҳнатӣ машғул шуда наметавонанд. илова бар ин, ҳар як корфармое ки агар дар ҳолати беҳуҷҷат буданд, шуморо ба кор қабул мекунанд ё ки ба кор даъват мекунанд, аз ҷониби ҳукумат бигем ана ҳамон корфармо ҷарима карда мешавад. бигем ки пештар вақтҳо ё ки ҳозир вақтҳо баъзан корхонаҳое ҳастае ки мисол муҳоҷирора бедокумент қабул мекунад ба кор ва музди маошон метиҳад. аз баъди моҳи феврал, аз баъди 5 ана ҳамин чизо ҳамаш аз байн меравад ва дастгир ки кардан корхонаро ҷарима мекунанд ва он муҳоҷира депортатсия мекунанд. ва гуфта мешавад ки муҳоҷирони ғайриқонунӣ ҳамчунин наметавонанд бо касе акти никоҳ банданд ва мошин ронанд ва барои парвоз ба ин ё он минтақа чиптаи ҳавопаймо гиранд. яъне ки акти никоҳ кардан ҳатто монеа мешавад дар ҳолати беҳуҷҷат будан ё аз як шаҳри Россия ба дигар шаҳри Россия шумо бо тариқи ҳавопаймо то ҳатто наметавонед ки мисол парвоз кунед ё сафар кунед. барои ҳамин қонунро риоя кунед, ҳамаи ҳуҷҷатҳоро 100% кунед ки мушкилиҳо болои сартон нашавад. комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен одамои бо таҷриба ва боваринок. рақамошон мебурояд, занг занед, аз номи мо қатишон суҳбат кунед. орзу мирзоев нависондай: хизмати ватан бояд бираванд, қарзай. видеои кардани тира нафаҳмидем. бале, дуруст қайд кардӣ. мо доим дар видеоҳомон даъват мекунем ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар яки мо бояд дар фикри ҳифз ва ҳимояи ватан бошем, бояд хизмати ватан модар кунем. ва видеои маро нафаҳмида бошӣ, ин проблемаи ман нестай, айсар тамошо кун, мумкин бифаҳмӣ. як нафар нависондай: салом акаи Сорбон, хизмати алтернативӣ чанд сум шид? 57 000 сомон бародар. Нуриддинов нависондай: ассалому алайкум ака, ман документ дорам, метавонам барам бо биём. бале, дар ҳолате ки шумо ягон нарушение надоред, документотон 100% бошад, вероятност бисёре ки боз обратно тезтар метавонед вориди Россия бишавед. додзода нависондай: ассалому алайкум ака, имсол призови баҳорӣ ва тирамоҳӣ, таваллудои 98 брат, 98 брат, таваллудои 98 мисол дар назар дошта бошед ки аз хизмат озод мешаванд ё ин ки не, шумо ҳисоб кунед 27 сола кишиден, аллакай озод мешавед. вазиршоҳ нависондай: кадом тағйирот? аблава моҳи октябр мешид, акнун моҳи август сар мешавад ба назарам. ягон ҷодаи хеле гап гуфтагӣ нестай ва морам дар ин мавзӯъҳо гап назадем. видеоро хуб тамошо кунед ва хуб мефаҳмед. ашуров нависондай: ассалому алайкум, бача дорум, аз шавҳари дуюм бача дорум, лекин бачаи якумам хизмат кардагиай. бачаи дуюм бояд хизмат рава, бачаи дуюм ба номи дадашай. вақте ки шумо мисол мегирем, аз як модар ду фарзанд кишид, ду бача кишид, бале, ба хизмат даъват мешаванд, ҳардуш мераванд. як нафар нависондай ки ака чанд сум шидак? ваени билет ака. ва фикрам дар ҳамин бора динамо видео кардем бародар ва ҳамаша фаҳмондем ки хизмати алтернативӣ кардан нархаш чанд сомон шидагиай. амиров нависондай: салом алайкум ака, агар ваени билети русӣ дошта бошед, дар Тоҷикистон хизмат мебаранд? не, агар дар Тоҷикистон гирифта бошед ваени билет, дар Россия озоден, ё ки дар Россия гирифта бошед, дар Тоҷикистон озоден. оиди двойной гражданино дар назар дорам.
абдуназаров нависонда. Патент дошта бошед. Граница баромада бо даромада мешавад. бале бародари азиз, бенарушения метонед шумо. як нафари дигар нависондае ки ман 3 бора савол метум ҷавоб наметен. як савол дорум. шавҳари ман патент дорад. ҳар моҳ без задержка месупораш. штраф надорад. 29 март тамом мешавад патенташ. тоҷикистон бравад 10 рӯз беста. биёя ягон проблема намешавад. дар аэропорт ҳамира мефаҳмондем. агар ба саволи шуморо ҳам ҷавоб надода бошем, лекин ҳамин гуна саволҳоро қариб ки мо ҳар рӯз такрор ба такрор ҷавоб мегардонем. вақте ки шумо қонунӣ кор мекунед, ягон нарушение надорен, ягон проблема надорен, аз Россия ки баромаден, дарҳол рафтанда имконият бисёртар дорен ки боз ба Федератсияи Русия ворид бишавен. ин чиз мақсад ба хотире ҳаст ки қонуна хуб риоя кардаги ҳастем. боз аз тақдир бигем мебинен хато намекунем, ба хотире ки ҳозир бисёри нафарҳоро дарҳол мегардонанд, ба хотире ки меган шумо тез омаден абрадна. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.